تاجیکان آینه تاریخی ملت تاجیکستان با استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی کارزاری اما روزا با زبان‌های گوناگون دنیا تاجیکستان با تشبس‌های بین‌المللی در سیارات دولت پیشروان تشبسکار و فتح و فروغ صبح دانایی کتاب مقامات امنیت باید بیش از هر وقت دیگر هوشیار باشند. سیر و سیاحت برای صنعتی و کشاورزی و علم اجتماعی فروغ معرفت راهنمای ما تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии ахбор мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон пешниҳод мегардад. 25 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳои ба вазифаҳои роҳбарӣ дар вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, вазорати адлия, вазорати кишоварзӣ, агентии назорати давлатии энергетикӣ ва дигар сохторҳо таъиншавандаро барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. Ба вазифаҳои муовини якум ва муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, муовини вазири адлия, муовини вазири кишоварзӣ, муовини якум ва муовини директори агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми директори муассисаи давлатии мудирияти минтақаи зериобшавандаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун, муовини сардори саридораи бойгонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва сардори муассисаи давлатии экспедитсияи мубориза бар зидди малахи назди вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон кадрҳои ҷавонуварзида таъин гардиданд. Зимни суҳбат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон онҳоро ба кори софдилонаю содиқона ба нафъи давлат ва мардуми Тоҷикистон аз ҷумла дар самтҳои хизматрасониҳои босифати тиббӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, таъмини амнияти ғизоии кишвар, истифодаи босамару беталафи обу энергияи барқ, баҳрабардорӣ аз дастовардҳои навтарини илму техника ва зеҳни сунъӣ дар идораи корҳо ҳидоят намуданд. Дастур дода шуд ки дар тарбияи кадрҳои ҷавон ба омӯзиши амиқи технологияи навтарин, рақамисозӣ, забонҳои муоширати байналмилалӣ ва васеъ намудани ҷаҳонбинии онҳо таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир карда шавад. Бо назардошти авзои пешгӯинашавандаи ҷаҳонӣ ва таҳдиду хатарҳои муосир таъкид гардид ки ҳангоми иҷрои вазифаҳои хизматӣ ва муомилаю муошират манфиати давлати соҳибистиқлол ва мардуми шарифи Тоҷикистон ҳамеша бояд дар ҷойи аввал гузошта шавад. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 июли соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини якуми вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Муҳсинзода ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Муҳсинзода Ғафур Муҳсин бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи муовини якуми вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 июли соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Шодихон. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Шодихон Ҷамшед бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 июли соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини якуми директор сармуҳандиси муассисаи давлатии мудирияти минтақаи зериобшавандаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун озод намудани Шарифзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Шарифзода Ҷамшед Додархоҷа бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми директор сармуҳандиси муассисаи давлатии мудирияти минтақаи зериобшавандаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун озод карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.
امری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سفرعلیزاده ظفر سفرعلی با سبب به کار دیگر گذاشتن از وظیفه معاون سردار ریاست کفالت‌های حقوق انسانی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان آزاد کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 25 ایول سال 2025 قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 25 ایول سال 2025 درباره معاون یکم وزیر تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان تعیین نمودن یوسفی حکومت جمهوری تاجیکستان قرار میکند. یوسفی سلام الدین جبار معاون یکم وزیر تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 25 ایول سال 2025 درباره معاون وزیر تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان تعیین نمودن محیدین. حکومت جمهوری تاجیکستان قرار می‌کند محیدین حبیبالله خیرالله‌زاده معاون وزیر تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 25 ایول سال 2025 درباره معاون وزیر عدلیه جمهوری تاجیکستان تعیین نمودن سفرعلیزاده حکومت جمهوری تاجیکستان قرار می‌کند. سفرعلیزاده ظفر سفرعلی معاون وزیر عدلیه جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 25 ایول سال 2025 درباره معاون وزیر کشاورزی جمهوری تاجیکستان تعیین نمودن نظرزاده حکومت جمهوری تاجیکستان قرار می‌کند نظرزاده سفرعلی گلمراد معاون وزیر کشاورزی جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 25 ایول سال 2025 درباره معاون سردار سریداره بایگانی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تعیین نمودن قاسمی حکومت جمهوری تاجیکستان قرار می‌کند قاسمی آخوند معاون سردار سریداره بایگانی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 25 ایول سال 2025 درباره معاون یکم دیرکتور سرمهندس مؤسسه دولتی مدیریت منطقه زیر آب شونده نیروگاه برق آبی راغون تعیین نمودن زینالدین زاده حکومت جمهوری تاجیکستان قرار می‌کند زینالدین زاده فرخ میرزامودین معاون یکم دیرکتور سرمهندس مؤسسه دولتی مدیریت منطقه زیر آب شونده نیروگاه برق آبی راغون تعیین کرده شود. رئیس حکومت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان. امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان عبداللهزاده فردوس اسدالله معاون یکم دیرکتور агентии خدمت دولتی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 25 ایول سال 2025 امری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان مومنزاده مهراب عبدالستار معاون یکم دیرکتور агентии نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 25 ایول سال 2025 امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان حسنزاده بهروز محمد معاون دیرکتور агентии نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تعیین کرده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 25 ایول سال 2025 برنامه اخبار را ادامه می‌دهیم. امروز در دایره سفر دولتی به جمهوری تاجیکستان پرزیدنت مغولستان اوخناگین خورلسوخ با جریان کارهای ساختمانی در نیروگاه برق آبی راغون شناس شدند. همکاران ما گزارش می‌دهند. 25 ایول در دوره سفر دولتی به جمهوری تاجیکستان پرزیدنت مغولستان اوخناگین خورلسوخ با جریان کارهای ساختمانی در بزرگترین انشاءات عصر نیروگاه برق آبی راغون شناس شد.
президенти муғулистонро муовини сарвазири ҷумҳурияи тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ намуданд. зимни шиносоии меҳмонон бо обқабулкунакҳои доимӣ, обпартоҳои минтақаҳои нақби СТ4, минтақаҳои асосии тақсимоти барқ ва толори мошинҳо шинос шуданд. ёдовар мешавем ки дар ҳошияи сафари давлатии президенти муғулистон Ухнаагин Хурелсух ба ҷумҳурияи тоҷикистон байни вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурияи тоҷикистон ва вазорати энергетикаи муғулистон ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ ба имзо расонида шуд. дар доираи ёддошти тафоҳум тарафҳо ҳамкории байни ҳамдигариро дар бахши энергетика ба хусус дар самти истифодаи манбаъҳои энергетикаи обӣ тақвият медиҳанд. дар ин замина табодули таҷриба дар бахши таҳия ва сохтмони нерӯгоҳҳои барқи обӣ ва тақвияти иқтидори кадрӣ таҳким бахшида мешавад. президенти муғулистон баъди боздид ба сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун баҳои баланд дода ин иншооти стратегиро барои минтақа муҳим арзёбӣ намуд. 25 июл сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода дар конфронси байналмилалии экологӣ дар минтақаи Алтаи Федератсияи Русия иштирок ва суханронӣ намуд. сарвазири кишвар зимни суханронӣ аз талошҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар робита ба ҳалли мушкилоти мавҷуда ёдовар шуда таъкид намуд, ки мо аҳамияти ҳифзи сарватҳои табиӣ ва ба наслҳои оянда расонидани онҳоро дарк намуда барои нигоҳдорӣ ва афзун намудани ин захираҳо саъю талош менамоем. дар идомаи сухан таваҷҷӯҳи иштирокдорони чорабинӣ ба рушди энергияи сабз ва аҳамияти он дар ҳифзи иқлим ҷалб шуда таъкид гардид, ки 98% нерӯи барқи кишвари мо аз манбаъҳои обӣ тавлид мешавад ва аз рӯи истеҳсоли энергияи аз манбаъҳои таҷдидшаванда ба вуҷуд оянда Тоҷикистон дар ҷаҳон ҷойи шашумро мегирад. бо ёдоварӣ аз манбаи асосии захираҳои оби минтақаи Осиёи марказӣ будани пиряхҳои Тоҷикистон таъкид гардид, ки бо ташаббуси кишвари мо соли 2025 аз ҷониби Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 21 март ҳамчун рӯзи ҷаҳонии пиряхҳо эълон шуд. дар ин замина фонди байналмилалии болоравӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо таъсис ёфт, ки Тоҷикистон аз аввалинҳо шуда саҳми молиявии худро дар он гузошт. сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода ба гуногунии биологии Тоҷикистон ишора карда гуфт, ки маҷмӯаи беназиру нодири набототу ҳайвонот аз ҷумла зиёда аз 6,5 ҳазор намуди рустанӣ дар кишвар мавҷуданд. вале бар асари тағйирёбии иқлим, ки ба вазъи экосистемаи минтақа таъсири манфӣ мерасонад, ба бисёр намуди ҳайвоноту набототи ваҳшӣ нестшавӣ таҳдид мекунад. сарвазири кишвар дар тақвияти ин суханҳо таваҷҷӯҳи ҳозиринро ба ҳифзи бузи морхӯр ҷалб намуд, ки дар Осиёи марказӣ ва ҷанубӣ ба сар мебаранд. барои ҳифз ва зиёд намудани саршумори ин ҳайвони нодир бо ибтикори роҳбарияти олии ҷумҳурии Тоҷикистон 2 майи соли 2024 бо қарори Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид 24 май рӯзи байналмилалии морхӯр эълон гардид. дар баробари ин дар Тоҷикистон барномаи давлатии ҳифзи бабри барфӣ барои солҳои 2024-2028 амал мекунад, ки он барои ҳифзи ин намуди нодири ҳайвони ваҳшӣ нигаронида шудааст. ба таъкиди Қоҳир Расулзода барои ҳифзи табиат дар баробари тадбирҳои андешидашуда ҳамзамон бояд маърифати экологӣ тақвият дода шуда минтақаҳои муҳофизатшаванда ташкил ва барномаҳои барқарорсозӣ татбиқ гарданд. идоракунии устувори захираҳои табиӣ ба роҳ монда шавад. дар фарҷом Қоҳир Расулзода изҳори бовар намуд, ки ҳамкории зичи кишварҳо метавонад муборизаро баҳри ҳифзи захираҳои табиӣ пурқувват намуда аҳамияти экологиро тақвият бахшад. бояд ёдовар шуд, ки конфронси байналмилалии экологӣ аз 24 то 26 июл дар осоишгоҳи Манҷероки минтақаи Алтай баргузор мешавад. дар кори он ҳайатҳои ҳукуматии ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Арманистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон ва Федератсияи Русия ширкат доранд. барномаи ахборро идома медиҳем. ҳайати бисёрнафараи тоҷирону соҳибкорони муғулистон ва ширкаткунандагони нахустин форуми сармоягузории Тоҷикистону муғулистон ба нерӯгоҳи барқи обии Норак ташриф оварда бо зарфияту имконот ва иқтидори гидроэнергетикии ҷумҳурии Тоҷикистон шинос гардиданд. гузориш дар ин хусус.
ҳайати бонуфузи соҳибкорону тоҷирони ҷумҳурии муғулистон ки ба хотири таҳкими муносибатҳои тиҷоратию иқтисодӣ ҷалби сармоя ва муайян намудани самтҳои афзалиятноки ҳамкории оянда ва барои иштирок дар нахустин форуми сармоягузории Тоҷикистону муғулистон ба шаҳри Душанбе ташриф оварда буданд, бо зарфият ва имконоту иқтидори гидроэнергетикии Тоҷикистон дар нерӯгоҳи барқии обии Норак ошно гардиданд. ҳайати меҳмононро роҳбарият, сокинон ва аҳли фарҳанги шаҳри Норак пешвоз гирифтанд. боздиди ин ҳайат аз нерӯгоҳи барқии обии Норак гувоҳи он аст ки ба ҳамкориҳо дар самти гидроэнергетика байни Тоҷикистон ва Муғулистон авлавияти хос дода шудааст. Сегодня мы посмотрели водные электрические станции, гидроэлектростанции, и наши участники, наши делегации, все рады, чтобы здесь находиться и смотреть, что наши таджикистанские, наши братья, что создали очень большой проект. меҳмонон ва иштирокдорони нахустин форуми сармоягузории Тоҷикистону Муғулистон бо фаъолияти ин нерӯгоҳи азим шинос шуда, аз обанбори Норак, агрегатҳо ва осурхонаи ин иншооти бузурги гидроэнергетикӣ дида намуданд. табиати зебо, оби нуқрафон ва ҷолибияти хосу сеҳрангези обанбори Норак ҳайати бонуфузи тоҷирону соҳибкорони муғулро тасхир намуд. соҳибкорону тоҷирони кишвари дӯсти Муғулистон бо ошноӣ ба зарфияту имконот ва иқтидори гидроэнергетикии Тоҷикистон барои таҳкими муносибатҳои дуҷонибаи тиҷоратию иқтисодӣ ва сармоягузорӣ дар рӯҳияи эътимод ва манфиатҳои муштарак талош намуда кӯшиш мекунанд ки тавассути ҳамоҳангсозии иқдомҳои муштарак пояҳои ҳамкории устувор ва самарабахшро барои оянда бино гузоранд. Зикр намуд яке аз соҳибкорони бонуфузи Муғулистон. Мы здесь где-то 40 предпринимателей, которые ищут возможности поработать с таджикскими друзьями. Так, сейчас мы смотрим с визитом это ваш Роховские гидростанции. У нас сейчас собирается построить то же самое большой и получать опытом вашими какие-то и возможности работать. Ну, смотрю сперва, как народ. Народ очень добрый и как-то близкие друзья с нами. Очень приятно нам и нам оставили большие впечатления. бо мақсади истифодаи иқтидорҳои истеҳсолии минтақа, ҳавасмандгардонии имкониятҳои сармоягузорӣ ва рушди шарикӣ байни сармоягузорони маҳаллӣ ва хориҷӣ, соҳибкорон ва коршиносони соҳа дар маркази вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Хорух, форуми сармоягузории Помир Инвест 2025 баргузор гардид. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ассотсиатсияи соҳибкорони Бадахшон дар маркази маъмурии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хорух бо ҷалби намояндагони корпусҳои дипломатии муқими Тоҷикистон, соҳибкорон ва сармоягузорони ватаниву хориҷӣ, форуми сармоягузории Помир Инвест 2025 баргузор гардид. Ин иқдом ба хотири ҷалби сармояҳои дохиливу хориҷӣ, муаррифии лоиҳаҳои муҳими иқтисодӣ ва таҳкими ҳамкориҳои судманд байни бахши давлатӣ ва хусусӣ рӯй даст гирифта шуда, ҳамасола баргузории он ба ҳукми анъана даромадааст. ин форум ҳамасола аз соли 2010 то инҷониб гузаронда шудааст. танҳо аз форумҳои Помир Инвест 2022 то имрӯз дар форумҳо як навигарии зуд ки ин тафоҳумномаҳо ба имзо расонида шудаастанд ва миллионҳо сомонӣ ба иқтисодиёти вилоят ҷалб карда шудаастанд. бояд қайд намуд ки фақат таи 3 сол паригардида шуда 120 тафоҳумнома ба маблағи зиёда аз 3 миллиард сомонӣ ба имзо расонида шуда, 64 таи онҳо ба маблағи 1,3 миллиард сомонӣ мавриди истифодаварӣ қарор дода шуда, дар дигар лоиҳаҳо корҳои сохтмонӣ ва аслокунӣ идома доранд. тибқи нақша имрӯз дар назар аст ки дар форуми навбатии Помир Инвест 25 46 тафоҳумнома ба маблағи зиёда аз 655 миллион сомонӣ ба имзо расонида мешаванд. ин як такоми нек аст ки ҳам барои соҳибкорон,
هم برای سرمایه‌گذاران چه وطنی و خارجی امکانیت پیدا می‌کند که دوکاری‌های دو جانبه و همکاری‌های سودمند رو برای مانده بسیار لایحه رو به عمل رساند. در نمایشگاه که در باغ چایخانه ملی در دایره برگزاری فروم سرمایه‌گذاری پامیر اینوست 2025 تشکیل گردید، تمام اقتدارهایی که به پوره عملی گردیدن 4 هدف استراتژی حکومت کشور، رسیدن به استقلالیت کامل انرژتیکی، برآمدن از بنبست کمیونیکاسیونی، تامین امنیت آذوقه‌واری و صنعت کنونی با صورت مملکت در ولایت زمینه گذارند گرد آورده شدند. ولایت مختار کوهستانی بدخشان دارای ذخیره‌های بزرگ رشد اقتصادی، طبیعت ناتکرار، ذخیره‌های بای آبی و انرژتیکی، اقتدارهای سیاحی، امکانیت‌های کشاورزی و ذخیره‌های انسانی میباشد. همزمان موقعی جغرافی، استراتژی و فرهنگ بای و تاریخی پرشرف مردم بدخشان امکانیت می‌دهند که این منطقه به یک نقطه مهم جلب سرمایه‌گذاری و همکاری‌های منطقوی تبدیل یابد. برای رسیدن به این هدف در چهاربینی امروزه تمام دستاوردهای بهترین خواجگی خلق شهر و ناحیه‌های ولایت به معرض تماشا گذاشته شدند که در این میان کارخانه و کارگاه‌های استحصالی حدود ولایت مقام خاص داشتند. تشکیل نمودن نمایش امروزه به آنها امکان بخشید تا مال و محصولات خود را معرفی نمایند و برای گسترش منبع همکاری‌ها با سرمایه‌گذاران زمینه مستحکم گذارند. ولایت مختار کوهستان بدخشان برای رشد ساحه‌های صنعت، سیاحی و همزمان خدمت‌رسانی امکانات‌های زیادی را دارا میباشد و همساله برای معرفی کردن این امکانات‌ها فروم های بین المللی سرمایه‌گذاری و صاحبکاری برگزار شده ایستادند و امروز ما شاهد آن هستیم که فروم نوبتی فروم پامیر اینوست 2025 برگزار شده ایستاده است و در دوره همین فروم کارخانه‌های صنعتی که در حدود ولایت به استحصال محصولات صنعتی مشغول هستند محصولات استحصالگرده را به معرض تماشا گذاشتند و البته این یک امکانیت برایشان هست که برای دریافت نمودن بازارهای نو، برای دریافت نمودن شریکان نوی تجارتی، برای بازم وسیع کردن میدان فعالیتشون یک امکانات خوبی می باشد. محصولات صنعتی سبک، صنعت خوراکواری، تکنیک و تجهیزات صنعتی، محصولات ساختمانی و کیمیاوی، تکنولوژی‌های نو و محصولات اینواسیونی از جمله دستاوردهای ساحه صنعت ولایت دوام سالهای صاحب استقلالی کشور به شمار می روند. میان کارخانه‌هایی که علاقه محصولاتشان بازارگیر هست و همزمان صادرات کرده می شود، هستند کارخانه‌هایی که در دایره تفاهم نامه‌های به امضا رسیده در جریان فروم‌های سرمایه‌گذاری سالهای پیش تأسیس یافتند. چون حفظ سنت‌های ملی و معرفی آنها به جهانیان یکی از راه‌های مهم تقویت خودشناسی و جلب توجه عالمیان میباشد، یک قسمت نمایشگاه را گوشه‌های هنرهای مردمی و طعام‌های ملی تشکیل داد. اشتراکداران آن اظهار می‌دارند که هدف هر یکی آنها احیا و گرامی داشت ارزش‌های فرهنگی ملی میباشد. دستاوردهای ولایت مختار کوهستانی بدخشان با دستگیری‌های پیوسته حکومت مملکت خاصه پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان در همه سمت‌ها نظررس بوده سال از سال تمایل افزایش دارند، ولی باید گفت هنوز هم اقتدارهای موجوده این گوشه کوهستان تاجیکستان پررا آموخته و استفاده نشده‌اند. دایر نمودن چنین همایش‌های سطح بلند امکان فراهم می‌آورد تا سال از سال تعداد کارخانه و کارگاه‌های صنعتی که به کارکرد و استحصال محصولات فایده‌ناک از جهت اکولوژی تازه مشغولند بیشتر شده، به رشد اقتصادی ولایت تکانی جدی بخشند. سپس راهبریت ولایت و مهمانان از تمام گوشه‌های تشکیل نموده نمایشگاه دیدن به عمل آوردند. گفته شد نوابسته از کمزمین و کوهسار بودن منطقه بدخشان، آن محصولاتی که در نمایشگاه امروزه گرد آورده شده است نیم امکانیت‌های استحصالی ولایت را تشکیل می‌دهد و هنوز هم امکانیت‌های استفاده نشده در ولایت زیادند. در بدخشان بیشتر محصولات خوراکواری به دست آمده از جهت اکولوژی تازه بوده، در برابر طعم لذیذ داشتنشان همزمان فایده آورند. مهمانان نیز به نمایشگاه تشکیل گردیده بهای بلند دادند. در ادامه نمایشگاه برای مهمانان همزمان سنت‌های اجدادی مردم بدخشان که خیلی بای و گوناگون رنگ می‌باشند معرفی گردیدند. قسمت رسمی چهاربینی با سخنرانی رئیس ولایت مختار کوهستانی بدخشان، راهبریت ولایت جهت اشتراک در این چهاربینی مهم سیاسی و اقتصادی به تمام اشتراکداران اظهار سپاس نموده آن را یک قدم دیگر استوار در راه رشد منبع اقتصادیات بدخشان ارزیابی کرد. با گفته راهبر ولایت سال از سال تعداد شریکان و مبلغ گذاری لایحه سرمایه‌گذاری در ولایت افزود می‌گردد که این پیشروی از دستگیری‌های روزافزون پیشوای معظم ملت و حکومت کشور نسبت به ولایت مختار کوهستانی بدخشان گواهی می‌دهد. سپس دیگر اشتراکداران وابسته به امکانیت‌های فراخ منطقه بدخشان در همه سمت‌های خواجگی خلق سخن رانده آمادگی خویش را برای دریافت شریکان همکار در راه سرمایه‌گذاری و اقتصادیات ولایت اظهار نمودند. باید گفت در فروم امساله
سرمایه‌گذاری پامیر اینوست در مجموع 46 عدد تفاهم‌نامه‌ها با مبلغ 655 میلیون سومانی به امضا رسیدند. سپس فروم سرمایه‌گذاری پامیر اینوست 2025 در 3 پنل به کار خود ادامه بخشید. солҳои охир бо дастгирии ҳукумати мамлакат барои рушди соҳаи авиатсияи гражданӣ, беҳсозии сатҳи хизматрасонӣ дар фурудгоҳҳои байналмилалӣ, барқарорсозии хатсайрҳои дохилӣ ва таъмини парвозҳо ба кишварҳои дуру наздик тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардид. Дар 6 моҳи соли 2025 фурудгоҳи байналмилалии Тоҷикистон ба 16 кишвари дуру наздик парвозҳо анҷом дода ба наздики 1.5 миллион мусофир хизмат расонидааст. Тафсилоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушди соҳа, густариши ҳамкориҳои дуҷониба, тавсеяи ҳамкориҳо бо мақомоти авиатсионии хориҷи кишвар, васеъ намудани ҷуғрофияи парвозҳо, ҷалби сармояи хориҷӣ ва афзоиши хатсайрҳои байналмилаливу дохилӣ тадбирҳои заруриро амалӣ намуда дастовардҳоро дар ин самт афзун мегардонад. зимни натиҷагирӣ аз фаъолияти нимсолаи аввали соли 2025 масъулини агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид намуданд ки дар натиҷаи чораҳои андешидашудаи ҳукумати кишвар ин соҳа давра ба давра рушд менамояд. бо дастгирии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва тадбирандешиҳои роҳбарияти ширкати ҳавопаймоии ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик Эйр мушкилоти асосии ин ширкати ватанӣ бартараф карда шуд. яке аз дастоварди муҳим ва таърихӣ ин бартараф шудани қарзи ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр дар назди ширкати ҳавопаймоии Skyroad лизинги ҷумҳурии Литва мебошад ки 36 миллион доллари амрикоиро ташкил медод ва ин қарз бо ҳалномаи суд ба фоидаи ширкати литвагӣ тасдиқ шуда буд. бо ин ҳалномаи судӣ ширкати литвагӣ тавонист ки суратҳисоби ширкати Тоҷик Эйрро дар хориҷи кишвар баста дар соли 2017 тайёраи нави Боинг ки моликияти ширкати Тоҷик Эйр буд дар фурудгоҳи Внуковаи шаҳри Москваи Федератсияи Русия ба ҳабс гирифт. аз ин рӯ ширкат ба мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ гардида натавонист фаъолияташро давом диҳад. дар 6 моҳи аввале ки корое ки Тоҷик Эйр анҷом додан, қарзое ки бисёре ки бид ки мо наметонистем монеагӣ барои парвозҳои мо буданд бартараф шуд. ҳалли ин масъала ба ширкат имкон дод ки ширкат суратҳисоби худро барқарор кунад. тайёраи ба ҳабс гирифташударо ки дар фурудгоҳи Внуковаи шаҳри Москва қарор дорад, ба ширкати ватанӣ баргардонад. парвозҳои байналмилалиро низ дубора барқарор карда бо ширкатҳои хориҷии Боинг ва Аэробус ҳамкории зичро ба роҳ монад. аз соли 2009 то соли 2025 ширкати Тоҷик Эйр аз ширкати литвагӣ Skyroad Leasing ду тайёраи нави Боинги ба иҷора гирифташударо ки 36 миллион доллари амрикоиро ташкил медод ва айни ҳол дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе қарор дорад, боиси мушкилиҳои зиёд гардида буд ва хушбахтона ин мушкилиҳо бартараф шуда ба моликияти ширкати Тоҷик Эйр ворид гардид. бевосита дастгирӣ асосгузори суди ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Тоҷик Эйр дар ҳамин муддати кӯтоҳ соҳиби 2 ҳавопаймои дигар шуд. айни ҳол 2 ҳавопаймо дар таърихи таъмир мебошад. дастоварди дигари ин ширкат ки бо дастгирии президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ шуд, ин барқарор гардидани парвозҳои маҳаллӣ мебошад. дар давоми 6 моҳи соли 2025 ширкат 90 парвози ҷуфтиро дар дохили ҷумҳурӣ иҷро намуда ба 2763 мусофир хизмат расонидааст. ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр 2 ҳавопаймои L410-ро дар ҳамкорӣ бо ширкати бонуфузи Омниполи ҷумҳурии Чехия харидорӣ менамояд. аллакай дар ин самт дар шаҳри Прага масъулон бо роҳбарону намояндагони ширкати мазкур вохӯриҳо гузаронидааст ва бо ворид кардани 2 ҳавопаймои нав сатҳи хизматрасонӣ дар хатсайрҳои маҳаллӣ боз ҳам беҳтар мегардад. тавассути тайёраи нави L410 парвозҳо на танҳо дар хатсайрҳои дохилӣ, балки ба самти шаҳри Самарқанди ҷумҳурии Узбекистон ва вилояти Оши ҷумҳурии Қирғизистон анҷом дода хоҳад шуд.
пас аз бартараф шудани мушкилот фаъолияти ширкати ватанӣ дар сатҳи байналмилалӣ аз нав оғоз шуд. масъулин дар шаҳри париж бо ноиби президенти консерни Airbus ҷиҳати харидорӣ намудани 2 ҳавопаймои ин консерн тавассути лизинги молиявӣ ва дар шаҳри Дубайи Амороти Муттаҳидаи Араб бо гурӯҳи байналмилалии муҳандисии эдс доир ба масъалаҳои лизинг ва таъмини ҷамъияти саҳмии кушодаи Тоҷик Эйр бо ҳавопаймоҳои бо нишондиҳандаҳои техникӣ иқтисодии қонеъкунанда, гузаронидани аудит ҷиҳати арзёбии ҳолати техникии парки ҳавопаймоҳо ва гирифтани тавсияҳо оид ба истифода ё фурӯши онҳо, мулоқоту вохӯриҳо анҷом дода дар ин самт корҳо идома дорад. агентии авиатсияи гражданӣ кори ояндаи худро ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоиди рақобатпазир барои фаъолияти ширкатҳои ватаниву хориҷӣ ва бартараф намудани монеаҳои рушди соҳаи авиатсияи гражданӣ ба роҳ монда кӯшиш ба харҷ менамояд ки нишондиҳандаҳои омории соҳавиро марҳила ба марҳила боз ҳам афзоиш диҳад. дар шаҳри Исфара 4 муассисаи нақлиётӣ дар самти мусофиркашонӣ фаъолият дошта сол аз сол шароити хизматрасониро ба талаботи замон ҷавобгӯ менамоянд. тафсилоти бештар дар гузориши Собир Аюбӣ ва Саҳбони Қурбон. нақши соҳаи нақлиёти автомобилӣ дар рушди иқтисодиёт ва дар ин радиф беҳдошти сатҳи иҷтимоии аҳолӣ ва натиҷаҳои бобарори соҳаҳои хоҷагии халқ ба сон назаррас аст. аз ин рӯ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо сарварии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди инфраструктураи нақлиёти автомобилӣ аз қабили сохтмону таҷдиди роҳҳо ва иншоотҳои он таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. дар шаҳри Исфара низ соҳаи нақлиёт яке аз самтҳои афзалиятноки хоҷагии халқ маҳсуб ёфта рушди кулли соҳаҳо ва набзи шаҳрдорӣ бо фаъолияти нақлиётчиён алоқаманд аст. ин нуктаро ҷомеаҳои меҳнатии 4 муассисаҳои нақлиёти автомобилии шаҳр ки бо хизматрасонии нақлиётӣ сару кор доранд хуб дарк мекунанд. аз оғози сол тавассути ҳамаи намуди воситаҳои нақлиёт зиёда аз 18.6 миллион нафар мусофирон кашонда шуданд ки ин нисбат ба ҳамин давраи соли пешин 874.7 ҳазор мусофир зиёд мебошад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди наҷот яке аз муассисаҳои муваффақи соҳа маҳсуб ёфта 22 сол муқаддам таъсис ёфтаву фаъолияташ ба самти мусофиркашонӣ нигаронида шудааст. ба ҷомеаи меҳнатии мазкур дар ин муддат муяссар гардид ки тавассути омӯзиши талаботи бозори мусофиркашонӣ аз худсозӣ таҷрибаи пешқадами давлатҳои мутараққӣ ва роҳандозии малакаи соҳибкории муосир дар байни муассисаҳои нақлиётии вилояти суғд ҷойгоҳи сазовориро соҳиб шавад. муассиса дорои 107 адад нақлиётҳои муосири мусофиркашонӣ буда ҳамарӯза зиёда аз 70 адад микроавтобусҳо дар 8 хатсайр ба мардум хизмат мерасонанд. дар корхонаи мо 108 нафар микроавтобусҳо хизмат карди содан ба мардуми шаҳри Исфара. ният дорем ки ҷашни 35-солигии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррас истиқбол гирем. масъалаи баландбардоштани интизоми ҳаракат дар роҳ, маърифати касбиву одоби муомиlavу муошират ва масъулияти ронандагони нақлиёти мусофиркаш ба танзим даровардани низоми ҳаракати нақлиёт ва эҷоди фазои эҳтиром байни ширкатдорони ҳаракат дар роҳ мавриди таваҷҷӯҳи доимии роҳбарияти муассиса қарор дошта, баҳри роҳандозии низоми хуби хизматрасонӣ ба мусофирон ва риояи одоби шаҳрдорӣ тадбирҳои судманд роҳандозӣ мешаванд. бо назардошти он ки нақлиёт хусусан нақлиёти рӯизаминӣ дар рушди пешрафти бахшҳои иқтисодиёт ва ҳаёту рӯзгори инсонҳо нақши калидӣ дорад, нақлиётчиён ният доранд пеш аз ҳама баҳри беосеб расонидани мусофирон ва риояи ҳаракати бехатар дар хатсайрҳоро таъмин намоянд. дар ноҳияи ҷайҳон муассисаҳои нави таълимӣ, бунёд ва синфхонаҳои иловагӣ сохта мавриди истифода қарор дода мешаванд ки ин дар беҳтар шудани шароити таълим ва баланд бардоштани савияи дониши хонандагон мусоидат менамояд. гузориши ҳамкоронамон Самандар Шоев ва Мусои Нурмуҳаммад дар ин хусус.
бо шарофати соҳиби истиқлолии кишвар ва сиёсати маорифпарваронаи роҳбарияти олии мамлакат таваҷҷӯҳ ба соҳаи илму маориф сол аз сол бештар равона мегардад. аҳли маорифи ноҳияи ҷайҳун ҳамасола бо саҳми мақомоти маҳаллӣ, кумитаи падару модарон ва соҳибкорони ватанӣ баҳри фароҳам овардани беҳтарин шароити таълим ва ҳарчи зудтар рафт намудани мушкилоти ҷои нишасти хонандагон иқдомҳои бунёдкоронаеро роҳандозӣ ва амалӣ менамоянд. сохтмони бинои симхонаҳои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 17 ноҳия аз иншооти ҷашнии истиқлолияти давлатии кишвар ба ҳисоб меравад, ки ҳоло сохтмони он бо ҷалби сохтмончиёни маҳаллӣ бо маром идома дошта, дар назар аст ки то истиқболи ин саҳнаи муҳими таърихӣ пурра сохта мавриди истифода қарор дода шавад. тавре зикр шуд, пас аз ба истифода додани бинои мазкур 650 нафар хонанда дар Дубаст метавонанд дар симхонаҳои иловагии кушоду барҳаво ба таълим фаро гирифта шаванд. бино ба иттилои масъулин, симхонаҳо бо системаҳои гармидиҳӣ таъмин гардида, ҳамзамон бо назардошти дастгоҳу таҷҳизот ва ашёву заруриятҳои илмомӯзӣ бунёд меёбад. бунёди бинои дуошёнаи симхонаҳои иловагии филиали муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 дар деҳаи гулрези ҷамоати деҳоти 5 ноҳия бо дастгирии кумитаи падару модарон ва соҳибкорони маҳаллӣ идома дорад. тибқи иттилоъ, бино аз 16 симхона ва утоқи кории омӯзгорон иборат буда 800 нафар хонанда дар Дубаст ба таълим фаро гирифта мешавад. айни ҳол корҳо дар ошёнаи дуюми бино идома дошта, сохтмончиён кӯшиш мекунанд ки ҳарчи зудтар корҳои сохтмониро ба итмом расонида дар соли нави таҳсил баҳри муҳассилин беҳтарин шароитро фароҳам оваранд. сокинони соҳибкорони деҳаи гилрез бинобар сабаби дур будани бинои марказии муассисаи таълимӣ тасмим гирифтанд ки дар амин деҳа симхонаҳои иловагӣ сохта ба истифода диҳанд ки то норасоии симхонаҳо, норасоии ҷои нишаст бартараф шуда ва дурии роҳ мисол кӯдакҳо дар амин хиди деҳа ба симхонаҳои иловагӣ таъмин карда шавад. бунёди чунин симхонаҳои иловагӣ аз ҷониби ҳукумати кишвар ва шарикони рушд дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳия низ бо маром идома дошта, дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. иншооти мазкур дуошёна мебошад ва аз 10 симхона иборат буда 500 нафар хонандаро дар Дубаст ба таълим фаро мегирад. чунон иттилоъ дода шуд, симхонаҳо бо ҳама шароити лозимаи хониш ва системаи гармидиҳӣ таъмин буда, дар оғози соли нави хониш мавриди истифодабарӣ қарор дода мешавад. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان مقامات جای محلی حکومت دولتی ناحیه جیهون عین زمان در نزد 7 مؤسسه تعلیمی ساختمان 104 سیمخانه الوگی با مرام ادامه دارد. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان در همکاری با شریکان رشد در نزد 4 مؤسسه تعلیمی بنای 34 سیمخانه الوگی کارهای ساختمانی با مرام ادامه دارد که تا ماه سپتامبر سال جاری ساخته به استفاده داده می‌شوند. با دستگیری به واسطه مقامات جای محلی حکومت دولتی ناحیه جیهون کمیته پدر مادران و صاحبکاران ناحیه عین زمان در نزد 3 مؤسسه تعلیمی ساختمان 26 سیمخانه الوگی با مرام ادامه دارد. جهت عملی سازی سیاست معارف پرورانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و با مقصد صاحب علم و با معرفت تربیت یافتن نسل نورس، اعضای کمیته پدر و مادران، ساکنان معارف پرور و صاحبکاران موفق دیار بنیاد بیناهای الوگی مکتب‌ها را مرحله به مرحله بیشتر به راه می‌مانند. سمندر شایف، موسی نور محمد، ناحیه جیهون، اخبار. дар ноҳияи нуробод оқибатҳои офати табиӣ бартараф карда мешавад. аз ҷумла дар километри 115 бар асари баланд шудани маҷрои дарёи вахш роҳи автомобилгарди байналмилалӣ хароб гардида, ҳаракати нақлиёт қатъ гардида буд. гузориши Идигули Маҳмуд. бар асари тағйирёбии иқлим ва обшавии пиряхҳо дар минтақаи Раҷ ва Сангбор сатҳи оби дарёи Сурхоб ва Хингоб хеле ҳам баланд шуда ба хоҷагии халқ аз ҷумла роҳҳои мошингард хисороти зиёде овард. дар ин радиф роҳҳои автомобилгарди байналмилалии ҳудуди ноҳияҳои Нуробод, Раҷ, Тоҷикобод ва Лахш аз ин офат зарари ҷиддӣ диданд. аз ҷумла дар километри 115 бар асари баланд шудани маҷрои дарёи Вахш як қисмати шоҳроҳи автомобилгард пурра харобу валангор гардида зарурати аз навбарқарор кардани роҳ пеш омад. роҳи аҳамияти байналмилалӣ дошта дар километри 115 плюс 200 маъмал омад ки тақрибан 6 метр роҳ ва пуррагӣ хароб гашт.
مؤسسه دولتی نگهداری راههای اتومبیلات ناحیه نورآباد تا 2 روزه راه را با پررنگی برطرف کردن از طوری که میبینید وضع راه در حالت آماده باش است. از روی معلومات پایگاه آبچینکنی وخش در بند، سطح آب دریای وخش در سال جاری از معیار مقرری بلند شده. طبق نشان داد جاری شوی آب در یک ثانیه 1603 سانتی متر کوبی را تشکیل می دهد. اصلا حرکت نقلیات در شاهراه اتومبیلگرد بین المللی شروع از درآمدگاه دهه علی گلبان ناحیه نورآباد تا سرحد جمهوری قرقیزستان قطعه دریای وخش سرخاب صورت می گیرد که مسافه آن قریب 300 کیلومتر را تشکیل می دهد. این است که همه ساله بلند شدن مجرای دریای وخش سرخاب و خنگاب در راههای ماشینگرد اهمیت بین المللی و یک قطار محلها باعث شستشوی راهها و خسارات می گردد. از این رو کارگران مؤسسه دولتی نگهداری راههای اتومبیلگرد ناحیه نورآباد با جلب تکنیکاهای ساحوی سمت حرکت نقلیات را در مکان از آفت ضرر دیده برقرار نمودند تا مشکلات جای داشته برطرف کرده شود. در شرایط کوسار تاجیکستان به خصوص ناحیه‌های منطقه رشت تشکل انفراساختار نقلیاتی یکی از شرط‌های اساسی پیشرفت اقتصادی ملی به شمار می‌رود، زیرا یکی از راه‌های اساسی کشانیدن بارهای خواجگی خلق و رفت و آمد مسافران از ناحیه‌های کوهستان و پایتخت کشورمان اساساً طریق نقلیات زمینی صورت می‌گیرد. ایدگل محمود، دادرجان میرزازاده، برای برنامه اخبار از منطقه رشت. کارهای آبادانی و سازندگی بخشیده به استقبال ارزنده 35 سالگی استقلال دولتی مملکت در ناحیه دوستی مرامی تازه داشته در برابر بنیاد انشاءات ضروری خواجگی خلق همزمان جهت تعمیر راه و بنیاد پل‌های ماشین‌گذر اقدام‌های زیاد روی کار گرفته می‌شوند. تفصیلات بیش در گزارش سعید شوی مرادعلی و اسکندری سعید. ساکنان جماعت دهات انوریستانی ناحیه دوستی با شکرگزاری از فضای صلح و ثبات کامل کشور بهر پیشرفت و شکوفایی یک گوشه دیار و فراهم ساختن شرایط انفراساختار شهرک و دهات اقدام و تشبس‌های سازنده را عملی کرده همساله بهر آبادی محل زیست خویش سهمی سازگار می‌گذارند. در دهه به نام میرزا ترسونزاده این جماعت دهات زیاده از 1000 عائله سکونت داشته با دستگیری و سهمگذاری نفرانی که بیرون از کشور به تجارت مشغول میباشند در دهه 3 پل ماشین‌گذر به مبلغ 90,000 سومانی از نو ساخته مورد استفاده عموم قرار داده شد. طور مشاهده می‌گردد در این جماعت دهات چنین کارهای آبادانی پیوسته انجام داده شده سال از سال برای ساکنان شرایط مساعد کار و روزگار فراهم گردیده است. ما ساکنان دهه‌های مرکز میرزا ترسونزاده و عبدالرحمن جامی دستور سپارش‌های اساسی صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم رحمان را سرمشق کار خود نموده در همین دهه‌ها 3 پل ماشین‌گذر را ساخته و استفاده دادیم که دهه‌ها را با هم پیوست می‌کنند. این پل‌ها از سال‌های پیشینه بودند، بسیار فرسوده شدگی بودند، کهنه شدگی بودند و طرز زمانوی ما ساخته با استفاده دادیم. پیش از این در همین دهه‌های میرزا ترسونزاده مرکز و عبدالرحمن جامی در مسافت 3 کیلومتر اسفالت پوش کرده راههای دهه را به استفاده مورد بودیم. این چون ما وعده می‌دهیم که برای پیشروزگیری جشن 35 سالگی استقلال جمهوری تاجیکستان در آبادی وطن سهم خود را گذاریم. در ادامه این تدبیر بهر تامین روابط منتظم و بمامونیت واسطه‌های نقلیات با دستگیری صاحبکاران و ساکنان راهی بین دهه‌های میرزا ترسونزاده، عبدالرحمن جامی و دهه مرکزی با درازی 3 کیلومتر و پهنایی 7 متر با خرج 1,155,000 سومانی پوره و با صفت بلند اسفالت پوش کرده شد که برای 10 ساله‌های آینده با ساکنان و مهمانان دهه‌های مذکور خدمت خواهد کرد. امروزها ساکنان جماعت دهات گردی گلمرادف تصمیم گرفتند که در یک جایگی با صاحبکاران راه‌های محلی را
منفرش نمایند. با دستور و سپارش اساسگزار صلح و وحدت ملی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جناب عالی محترم امام علی رحمان امروز صاحبکاران در آبادانی کوچه و محله ها سهم خود را میگذارند. ساکنان جماعت تصمیم گرفتیم که در آینده باز دیگر راه ها، کوچه ها و دیگر محله ها را باز یعنی منفرش سازیم از قبیل چراغان کنی و دیگر نمودی انشاءات ها که بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان وابسته شده است. маврид ба зикр аст ки таи солҳои охир дар ноҳияи дӯстӣ иқдомҳои ободкориву созандагӣ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорону сокинони ватандӯсти ноҳия вусъат гирифта баҳри дар сатҳи баланд истиқбол гирифтани ҷашни пурифтихори миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёду аз навсозии иншооти гуногуни маишию хизматрасонӣ ҷараёни тоза дорад. тибқи иттилоъ соҳибкорони ҷамоати деҳоти анорисtonии ноҳия тасмим доранд ки баҳри боз ҳам беҳтар гардонидани шароити зист дар маҳал чунин бунёдкориҳоро дар ҳудуди ҷамоат идома диҳанд. саидшоҳи муродалӣ, искандари саид, ноҳияи дӯстӣ, ахбор. имрӯзҳо дар бештар аз 10 коргоҳу корхонаҳои дузандагии шаҳри хуҷанд либоси ягонаи мактабӣ истеҳсол карда мешавад. гузориши абдуваҳоби абдусаттор ва дилшод юсуфӣ. таи солҳои охир дар маркази вилояти соғд шаҳри хуҷанд бо бунёду ба кор даровардани коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ ҳаҷми истеҳсоли молу маҳсулоте ки аслан дар замони гузашта аз хориҷи кишвар ворид карда мешуд зиёд гардида дар ин баробар иқтидори содиротӣ низ тақвият ёфт. дар ин росто муҳимтарин тадбире ки аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри хуҷанд амалӣ карда шуд таъсиси коргоҳу корхонаҳои нави дузандагӣ мебошад. иқдоми мазкур бо мақсади таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти дузандагӣ ва соҳиби ҷойи кор гардидани занону духтарон амалӣ гардида дар тақвияти ин раванд саҳми соҳибкорони ватанӣ бештар аст. ҳоло дар ин коргоҳу корхонаҳо дар асоси фармоиши муассисаҳои таълимӣ коргарон ба духти либоси ягонаи мактабӣ машғуланд. коргоҳу корхонаҳои дузандагӣ барои иҷрои саривақтии нақшаи истеҳсоли либоси ягонаи мактабӣ ки аз ҷониби муассисаҳои таълимии шаҳри хуҷанд наздики 100 000 фармоиш дода шудааст, фаъолияти худро вусъат мебахшанд. дар самти истеҳсоли либоси ягонаи мактабӣ саҳми коргоҳу корхонаҳои дузандагии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Фаррух ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Амир назаррас аст. ҳоло волидайни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15, 16, 23 ва гимназияи рақами 24 шаҳри хуҷанд либоси ягонаи мактабиро аз ҳамин коргоҳу корхонаҳо харидорӣ менамоянд. муассисаҳои таълимии шаҳри хуҷанд бо 10 коргоҳҳои дӯзандагӣ барои дӯхтани 95032 дона либоси ягонаи мактабӣ ки ҳар як мактаб дар намуди алоҳида аст шартнома баста шудааст ва айни ҳол зиёда аз 70 000 сару либоси ягонаи мактабӣ аз тарафи ширкатҳои ватанӣ дӯзандагон дӯхта шуда аз тарафи волидайн харидорӣ гашт. духти либоси ягонаи мактабӣ аз ҷониби коргоҳу корхонаҳои дузандагӣ дар асоси талаботи дастурамали либосҳои тавсиявӣ барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ки аз ҷониби вазорати маориф ва илми ҷумҳурӣ таҳия шудааст амалӣ карда мешавад. ин тадбир имкон фароҳам овардааст ки хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии маркази вилоят аз корхонаҳои саноатии шаҳри хуҷанд либоси мактабӣ харидорӣ намоянд. дар коргоҳу корхонаҳо ба масъалаи сифати маҳсулот диққати аввалиндараҷа зоҳир гардида дар асоси фармоиш либоси ягонаи мактабӣ ҷавобгӯ ба меъёрҳои замони имрӯз истеҳсол ва пешниҳод карда мешавад. умуман дар муассисаи таҳсилоти умумии рақами 16 шаҳри хуҷанд 1447 нафар хонандагон таҳсил мекунанд. дар соли равон қариб 50% хонандагон бо либоси ягонаи мактабӣ таъмин шудаанд. либоси мактабӣ аз ҷиҳати нарху наво ба падару модарон дастрас аст. матое ки аз он либоси мактабӣ дӯхта мешавад пахтагин ва ватанӣ буда сол ба сол дӯхти он хубтар, зеботар ва ватани ҳар як хонанда шинам гаштааст. бояд тазаккур дод ки таъмини хонандагон бо либосҳои мактабии истеҳсоли ватанӣ аз масъалаҳои муҳим маҳсуб шуда ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ин самт пайваста тадбирҳои судмандро амалӣ менамояд. абдуваҳоби абдусаттор, дилшод юсуфӣ, шаҳри хуҷанд, ахбор.
чорабиниҳои санҷишӣ, захираҳои сафарбарӣ қувва ва воситаҳои мудофиаи ҳудудӣ ки тибқи нақша чорабиниҳои асосии ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ идома дорад, дар ноҳияҳои Сангвор ва Рашт бо омодагӣ ҳамаҷониба баргузор гардид. Сокинони ноҳияҳои зикр гардида чун дигар шаҳрвандони ҷумҳурӣ дар ҷамъомаду машғулиятҳои таълимии ҳарбӣ бо рӯҳияи волида ва масъулияти баланди ватандорӣ иштирок намуданд ки ин аз омодагии доимии онҳо дар ҳифз ва ҳимояи марзубуми кишвар шаҳодат медиҳад. Гузориш аз Маркази матбуот ва иттилооти Вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон. бо талошҳои пайвастаи сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон давоми солҳои соҳибистиқлолии мамлакат қувваҳои мусаллаҳ ба нерӯи пурқудрати ҳимоятгари давлат ва мардуми Тоҷикистон табдил ёфта имрӯз қодир аст ки манфиатҳои милливу давлатиро сарбаландона ҳимоя намояд. чунин омодагиҳо имрӯзҳо дар ҳамаи қисму воҳидҳои ҳарбӣ навъҳои қушуни артиши миллӣ мустақар дар ҳудуди гарнизонҳои ҷумҳурӣ ба таври шоиставу назаррас арзёбӣ мегардад ва ҳайати шахсӣ барои иҷрои вазифаҳои барзима дошта доимо омода мебошанд. агарчи дар ҳоли ҳозир афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳи мамлакат аз уҳдаи иҷрои рисолати касбии худ сарбаландона баромада тавонанд ҳам, вале бо дар назардошти вазъи пешгӯинашавандаи ҷаҳони муосир омодагии шаҳрвандон ва захираҳои эҳтиётии артиш низ муҳим арзёбӣ мегардад. бо ин мақсад шаҳрвандони дар эҳтиёт қарор дошта ва дигар қувваву воситаҳои мудофиаи ҳудудӣ пайваста ба ҷамъомаду машғулиятҳои таълимии ҳарбӣ фаро гирифта мешаванд. бо мақсади ширкат варзидан дар ҷамъомади мазкур ва нишон додани омодагӣ дар иҷрои вазифаҳои шаҳрвандӣ сокинони ноҳияи Сангвор дар варзишгоҳи марказии ноҳия ҷамъ омаданд. дар ин мавзеъ дар баробари ҳайати шахсӣ ё худ нерӯҳои эҳтиётии артиши миллӣ инчунин техникаву воситаҳои гуногуни хоҷагии халқ ва дастгоҳу таҷҳизоти соҳавӣ ҷамъ оварда шудааст. мутахассисони соҳаи тиб, наҷотдиҳандагони бахши ҳолатҳои фавқулода дар ноҳия ва хадамоти давлатии оташнишонӣ бошанд зимни ширкат дар машқҳои таълимии омодагӣ ба мудофиаи ҳудудӣ ва пуррагардонии сафи ҷузъу том бо захираҳои сафарбарӣ дар ҳудуди ноҳияи Сангвор бо техникаҳои вобастаи соҳавии худ дар ҳолати хуби омодабош қарор доштанд. дар маҷмӯъ шаҳрвандон ва ҳама идораву ниҳодҳои давлативу қудратӣ ноҳияи Сангвор бо даъвати комиссарияти ҳарбии ноҳия дар ин чорабинии муҳими низомӣ ва аҳамияти мудофиавӣ дошта иштирок намуда бо рӯҳияи баланд эҳсоси волои ватандӯстона ва садоқат ба халқу ватан масъулияту омодагии ҳамаҷонибаи худро дар иҷрои вазифаи конститутсионии хеш нишон доданд. баромадкунандагон бо қаноатмандӣ иброз доштанд ки ин лаҳзаҳо бори дигар эҳсос намудем ки пайравони содиқи пешвои миллат яъне афсарону сарбозон ва захираҳои дар эҳтиёт қарор доштаи ноҳия бо як матонату ҷасорат ва масъулияти баланд баҳри дифои ватан омода мебошанд. яке аз бахшҳои муҳими ҷамъомади мазкур ин таваҷҷӯҳу қадршиносӣ нисбат ба ҳар як иштирокчӣ буд. ин аст ки дар ин қисмати ҷамъомад ба чанде аз афсарони эҳтиётӣ рутбаҳои навбатии ҳарбӣ супорида шуда волидайни сарбозон бошанд барои хизматҳои содиқонаи фарзандонашон дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат бо сипосномаи Вазорати мудофиа сарфароз гардиданд. дар истоди мудофиаи ҳудудӣ роҳбарият ва аъзои он масъалаҳои дахтдорро дар фаъолияти сохторҳои ноҳиявӣ муҳокима намуда аз муҳимияти ташкилу баргузории чорабинии мазкур дар замони муосир таъкид карданд. қайд гардид ки ҷамъомади мудофиаи ҳудудӣ ва машғулиятҳои омодагии сафарбарӣ аз маҷмӯи чорабиниҳои муҳими давлатӣ дар замони осоишта ба ҳисоб рафта ташкилу баргузории он ва иштироки фаъолонаи сокинон масъулияти баланди ниҳодҳои вобастаи давлатӣ ва ҳар як фарди ҷомеаро нишон медиҳад. бо чунин азму иродаи қавӣ шаҳрвандони дар эҳтиёт қарор дошта кормандони сохторҳои давлатӣ мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот ва дигар ташкилоту идораҳои ноҳияи Рашт низ дар ҷамъомаду машғулиятҳои зикр гардида ширкат доштанд. дастуру ҳидоятҳои сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар ноҳияи Рашт баргузории ҷамъшавии чорабиниҳои омодагии захираҳои сафарбарӣ ва мудофиаи ҳудудӣ баргузор шуда истодааст ва чуноне ки ҳамагон шоҳид ҳастем ҳамаи мардуми ноҳия ҳайати захираҳои сафарбарӣ ва мудофиаи ҳудудӣ барои ин чорабинӣ бисёр дар сатҳи хуб омода гардида сарҷамъ шуданд ва омодагии худро барои ҳифзи марзубуми ватан барои ҳар як пошахоки ин кишвари азизу ҷоноҷонамон ифода намуда истодаанд.
масъулини вазорати мудофиаи мамлакат аз наздик бо иштирокчиёни ҷамъомад суҳбат намуда аз вазъ ва ҳолати омодабошии онҳо дар ҳимояи марзубуми ватан ҳифзи ҳама арзишҳову муқаддасоти миллӣ шинос гардиданд. зимни суханронӣ дар назди ҳозирин зикр карда шуд ки шаҳрвандон низ вазифа доранд дар баробари хизматчиёни ҳарбӣ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқу сохторҳои қудратӣ дар роҳи ҳимоя аз якпорчагии ватани маҳбуби хеш хизмат намуда дар таҳкими пояҳои давлатдории миллӣ ва устувор нигоҳ доштани истиқлоли давлатӣ саҳми арзанда гузоранд. барои чунин хизматҳо ва тарбияи ҷавонон дар роҳияи садоқат ба халқу ватан як қатор сокинони ноҳияи рашт бо сипоснома ва рутбаҳои афсари эҳтиётӣ қадрдонӣ карда шуданд. ҷамъомади мудофиаи ҳудудӣ ва машғулиятҳои омодагии сафарбарӣ дар ин ноҳия бо баррасии масъалаҳои мубрам ва вазифагузории роҳбарият ва аъзои истоди минтақаи мудофиаи ҳудудӣ аз ҷониби шахсони масъули вазорати мудофиаи мамлакат ба поён расид. коррупсия амали номатлуб буда ба рушди иқтисодиёти давлат таъсири манфӣ мерасонад. дар ноҳияи сангбор ҷиҳати баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва шуурнокии аҳолӣ бо фаъолон мулоқоти судманд доир гардид. гузориши навбатӣ аз ноҳияи сангбор. таҳлили хавфҳои коррупсионӣ, роҳ надодан ба амалҳои фасодкорона, пешгирии омилҳои марбут ба он ва ташвиқи донишҳои ҳуқуқӣ оид ба оқибатҳои манфии коррупсия ҳадафҳои асосии вохӯрӣ буданд. ин навбат намояндагони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Рашт бо фаъолони ноҳияи Сангвор мулоқот намуданд. дар мулоқот таваҷҷӯҳи асосӣ ба баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва шуури сиёсии сокинон, бахусус ҷавонон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. гуфта шуд ки ҳарчанд корҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни аҳолӣ вобаста ба пешгирии содиршавии ҷиноятҳои коррупсионӣ дошта бештар ба роҳ монда шавад, ҳамон қадар сатҳи ҷинояткорӣ дар ин самт коҳиш меёбад. таъкид гардид ки бо мақсади татбиқи стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 нақшаи чорабиниҳои дохилии идоравии зидди коррупсионӣ таҳия гардида дар ин самт тадбирҳои амалӣ андешида шудаанд. дар вохӯрӣ гуфта шуд ки ҳоло дар мамлакат дар самти муқовимат ба коррупсия заминаҳои ҳуқуқӣ ва ташкилии зарурӣ фароҳам овардааст. ба андешаи иштирокчиёни чорабинӣ мубориза бо коррупсия танҳо бо талоши як ниҳод муяссар намешавад, балки он аз сатҳи баланди маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, ҳамоҳангӣ байни сохторҳо ва иштироки фаъолонаи ҷомеа вобаста аст. дар хотима таъкид гардид ки дар доираи татбиқи нақшаи чорабиниҳо оид ба амалисозии барномаи идоравии зидди коррупсионӣ барои солҳои 2022-2030 чунин вохӯриҳо бо намояндагони агентӣ мунтазам баргузор мегарданд. ҳадафи баргузории вохӯрӣ баланд бардоштани маърифату дониши ҳуқуқии кормандон, амалӣ намудани барномаҳои давлатии зидди коррупсионӣ ва ба ин васила ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеаи шаҳрвандӣ нисбат ба коҳиш додани ин зуҳуроти номатлуб арзёбӣ гардид. имрӯз дар шаҳри душанбе семинар машварати кории судяҳо баргузор гардид ки дар он истифодаи дурусти қоидаҳои нерӯи барқ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. иброҳим назруллозода гузориш медиҳад. имрӯз дар суди олӣ бо иштироки масъулин судяҳои суди олӣ, судяҳои суди шаҳри душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ семинар машварати кории судяҳо баргузор гардид. зимни баргузории чорабинӣ иброз гардид ки 2 апрели соли 2025 аз ҷониби маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани иловаҳо ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ва кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ки лоиҳаи онҳо бо тартиби ҳуқуқи ташаббуси қонунгузорӣ аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод гардида буд, қабул гардидааст. мувофиқи иловаҳои пешниҳод гардида ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ моддаи 382, яъне риоя накардани қоидаҳои истифодаи қувваи барқ ва гармӣ ва ба кодекси ҷиноятӣ моддаи 253 қисми 1 ворид карда шудааст ки он ҷавобгариро барои риоя накардан ва вайрон кардани қоида ва меъёрҳои истифодаи қувваи барқ муқаррар менамояд. судяҳои шаҳру ноҳияҳо бо маърузаҳо дар мавзӯъҳои хусусиятҳои хоси баррасии парвандаҳои ҷиноятӣ марбут ба ҷиноятҳои расонидани зарари молу мулкӣ бо роҳи фиреб ё сӯистифодаи боварӣ, дар мавриди истифодаи қувваи барқ ва вайрон намудани қоида ва меъёрҳои истифодабарии қувваи барқ, омӯзиш ва таҳлили муносибатҳои ҳуқуқӣ вобаста ба таъмини энергия ва оқибатҳои вайрон кардани шартҳои шартнома оид ба энергия,
таҳлили таҷрибаи судӣ, баррасии парвандаҳои маданӣ оид ба рӯёнидани ҳаққи истифодаи қувваи барқ ва гармӣ баромадҳо намуданд. тибқи таҳлилҳо шахсони алоҳида ва ё кормандони масъули ташкилоту корхонаҳо бархилофи талаботи қонунгузорӣ ва қоидаю меъёрҳо оид ба истифодаи қувваи барқ амал намуда бо ҳар роҳу восита ба истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ даст мезананд, ки бо ин кирдорҳои худ манфиати давлатро халалдор сохта ба давлат зарари калони молиявӣ мерасонанд. аз ин лиҳоз барои содир кардани чунин кирдорҳо тибқи талаботи моддаҳои зикргардида ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноятӣ пешбинӣ карда шуд. қайд гардид, ки ҳадафи асосии ворид кардани иловаҳои зикргардида ин қабл аз ҳама пешгирӣ ва бартарафсозии ҳар гуна дахолатҳои беасос ба таҷҳизоти ҳисоби барқӣ ва вайронкуниҳои дигар қоида ва меъёрҳои истифодаи қувваи барқ мебошад. сипас судяҳо вазифадор карда шуданд, ки корҳои фаҳмондадиҳиро дар байни аҳолӣ вобаста ба риояи қоидаю меъёрҳои истифодаи қувваи барқ тақвият бахшида бобати баррасии холисона, саривақтӣ, пурра ва ҳаматарафаи парвандаҳо, қабули қарорҳои қонуниву асоснок, тамоми тадбирҳои бо қонун пешбинигардидаро андешанд. дар ҷаласаи навбатии шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Саравшан масъалаҳои оқилона истифода барии нерӯи барқ мавриди муҳокима қарор дода шуд. шарҳи бештар дар гузориши Фирдавс Умаров ва Орзу Маъруфов. дар толори калони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Саравшан шӯрои навбатии ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳр оид ба масъалаи истифодаи пурсамари нерӯи барқ доир гардид. дар ҳамоиши мазкур роҳбарият ва масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Саравшан, мақомоти прокуратура, кормандони сохторҳои низомиву амниятӣ, соҳаи барқ, директорони муассисаҳои таълимӣ, раисони ҷамоатҳои деҳот ва кумитаи маҳаллаҳо ширкат варзиданд. дар ҷамъомади васеъ қайд карда шуд, ки саҳлангорӣ дар истифодаи нодуруст, саркашӣ аз пардохти маблағи барқи истифодашуда ва пинҳонкории қувваи барқи масраф гардида ба иқтисодиёти мамлакат зарари молӣ мерасонад. аз ин лиҳоз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зарур шумориданд, ки тағйиру иловаҳо ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва ҷиноятӣ ҷиҳати истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ қабул карда шавад. акнун тибқи тағйири иловаҳои охирин ҳар шахсе, ки аз берун ба таҷҳизоти ҳисоби барқӣ ва тағйир додани нишондоди он бо мақсади насупоридани маблағи истифодаи қувваи барқ дахолат менамояд ё худсарона ба шабакаҳо ва дастгоҳҳои таъминоти барқ пайваст мегардад ва ё аз ҷониби ашхоси бемасъулият ба кандан ва шикастани пломбаҳои муқарраршудаи асбобҳои андозагирӣ ва истифодаи қувваи барқ бе пайвасткунӣ ба таҷҳизоти ҳисоби барқӣ мусоидат карда мешавад, ҷавобгарии маъмурӣ ва ҷиноӣ то ҳадди маҳрум сохтан аз озодиро дар пай дорад. дар ҳамоиши васеъи мақомоти прокуратура таъкид гардид, ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо дар назардошти масъалаҳои болозикр агентии назорати давлатии энергетикии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро таъсис доданд, ки ҳадаф аз ташкили он пеш аз ҳама пешгирӣ аз қоидавайронкуниҳо шуморида мешавад. зикри ба маврид аст, ки алҳол дар шаҳри Саравшан раёсати минтақавии агентии назорати давлатии энергетикии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон амал менамояд, ки то имрӯз якчанд ҳолати қоидавайронкуниҳо дар самти истифодаи ғайримақсадноки қувваи барқро ошкор намудааст. дар идома муовини прокурори шаҳри Саравшан иброз дошт, ки тибқи дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти олии мамлакат ва зарурати фаҳмонидани мафҳуму моҳияти тағйироту иловаҳо ба кодексҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва ҷиноятӣ то имрӯз ба 47533 оила намунаи иқтибосҳо аз қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи кодекси ҷиноятӣ ва ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон дастрас гардонида шуд, ки ин амал манфиатбахш арзёбӣ гардида минбаъд низ идома дода мешавад. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Орзу Маъруфов, шаҳри Саравшан, Ахбор. дар 6 моҳи аввали соли 2025 дар Тоҷикистон ба масоҳати умумии 526,9 метри мураббаъ хонаҳои истиқоматӣ ба истифода дода шудааст. ин маълумот зимни нишасти матбуотии Кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба хабарнигорон иттилоъ дода шуд. гуфта шуд, ки яке аз самтҳои асосии фаъолияти кумита ин таъмини шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бо нақшаҳои генералӣ ва нақшаҳои муфассали ба нақшагирии маҳал мебошад. тибқи иттилоъ айни замон 65 маркази шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ пурра бо нақшаҳои генералӣ таъмин мебошанд. дар ин давра
1147 сохтмони иншоот таҳти назорат қарор дода шуда, дар 1677 иншооти дигар назорати корҳои сохтмонию васлгарӣ гузаронида шуд. дар натиҷа 3186 камбудӣ ошкор гардид. гуфта шуд ки пажӯҳишгоҳҳои лоиҳакашӣ ва корхонаҳои воҳиди давлатӣ дар нимсолаи аввали соли 2025 ба маблағи 21 миллиону 724 ҳазору 355 сомонӣ корҳои лоиҳакашӣ, хизматрасонӣ, ҷустуҷӯию тадқиқотиро ба анҷом расониданд ки ин 116.9% ҳамин давраи соли 2024-ро ташкил медиҳад. ба иттилои масъулон дар нимсолаи аввали соли 2025 ба Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 368 адад барои гирифтани иҷозатнома муроҷиат ворид гардид ки ба 269 нафари он иҷозатнома дода шуд ва 68 тои дигар дар ҳоли баррасӣ қарор дорад. ҳадафҳои баҳри расидан ба истиқлоли энергетикӣ ва дар ин замина таъмини рушди устувори иқтисоди миллӣ дар заминаи татбиқи лоиҳаҳои муҳими гидроэнергетикӣ ва нақшаҳои мукаммали таҷдиди иқтидорҳои тавлиди барқ, истеҳсоли нерӯи барқ дар ҷумҳурӣ нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 12.2% зиёд мебошад, таъкид гардид дар нишасти хабарӣ дар Вазорати энергетика ва захираҳои об. дар нимсолаи якуми соли 2025 дар соҳаи энергетика як қатор дастовардҳо ба қайд гирифта шуд, аз ҷумла ба истифодадиҳии хатти интиқоли барқи 500 киловатта датка суғд дар доираи лоиҳаи минтақавии интиқоли нерӯи барқи Касаҳазор ва фаъолсозии нерӯгоҳи барқи обии Себзор дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. дар давраи ҳисоботӣ корҳо дар доираи 12 лоиҳаи давлатии сармоягузории соҳаи энергетика идома дорад. Вазорати энергетика ва захираҳои об ҷиҳати иҷрои нақшаи чорабиниҳо ва ташвиқу тарғиби ибтикори панҷуми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи эълон шудани соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхон низ тадбирҳои муассирро амалӣ менамояд. дар соҳаи нафту газ бошад, дар нимсолаи якуми соли 2025 истихроҷи нафт нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 22% зиёд шудааст. истихроҷи гази табиӣ бошад 130 000 метри мукаабро ташкил дода нисбатан кам арзёбӣ гардид. ҳамин гуна натиҷаҳо ва дурнамои соҳаи энергетика ва захираҳои об дар кишвар дар ҳузури хабарнигорони васоити ахбори омма мушаххас баҳогузорӣ гардид. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри муфассали барномаи иттилооти ахбор ба анҷом мерасад. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.